то соати 21 бисёре аз деҳоти тоҷикистон чунин рӯшноӣ доранд. баъд аз ин соат мардум аз нури чароғи мошинҳо ҳам маҳрум мешаванд. инҷо маҳаллаи тираву тори шаҳраке дар Фархор аст ки нерӯи барқашро қатъ кардаанд. мақомот мегӯянд дастури маҳдудияти интиқоли барқ аз болост. масъалаи маҳдудиятро гуфтен, ҳақиқатан маҳдудият аз ин минтақа вобастагӣ надорад, чунки вақти нерӯҳо истеҳсол мекунанд, барои як истеҳсол 1 киловаттсоат худтун медонед чанд қадар маблағ чӣ мешавад, сарф мешавад. дар тоҷикистон расман лимити барқ вуҷуд надорад, яъне мардум бояд 24 соат бо барқу рӯшноӣ таъмин бошанд. аммо чунин нест. намояндагони ширкати барқи тоҷик ҳам намегӯянд ки чаро нерӯи барқ шабона қатъ мешавад. дар идораҳои дигар мегӯянд мушкилӣ чун ҳамеша мавсимист. якбора баъди ваъдаҳо ки мо ба ҳамин масъала гузаштем, барои ҳамин ман намедонам то кадом вақт ина ҳукум об ҳаво хубтар кардааст, мусоидии об ҳаво ҳам ёрдам метавад ки приток ёки оби ҷорӣ шудани барқ об ба нерӯгоҳо зиёдтар мешавад ва ман боварӣ дорам ки як моҳи сармо мондагӣ мардум ҳаракат мекунад ки мардума пурра бо барқ расанд. ҳоло маълум нест кай боду ҳаво мусоид мешаваду мардум муназзам нерӯи барқ мегиранд. ин яке аз зеристгоҳҳои барқӣ дар Фархор аст ки баъди соати 21 сукут мекунад. мисли сукути барқи тоҷик ки намегӯяд ки дар ниҳоят кай мардум дар тоҷикистон шабонарӯз бо нерӯи барқ таъмин мешаванд. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, кӯлоб.